Алейкум шевачои тикток лайкҳоро бизанем бардор айфону камонаги S23 телефону гизала вардагим бардори кайшар душанбе занг мезанем шумо бардоро телефон метем болошиту метем алишида бардору мақсад қирган минут рай душанбе қирган лезваш даги системети 40 минут да бардоро ми қирган намаз рай душанбе қирган лезваш даги зам чайка урмида бардоро кадон бардоро алиш мекен ай пеш гам мезанам мақсад алиш болошитуда телефону тона миёрем болошиту метем ай пеш гам мезанам агар бихарем 25 шаҳр наи вилояти хатон айшо тимо бардоро доставка бе пулай бардорои тикток бе ниҳоят ай бардорои тикток бинадорум ки хабарро дастгирӣ метонӣ ин хапачки ма бисёр мешавад да бардор раҳмати калон бардорои тикток ютуб дам канал дорум да ютуб телефон тиҷе ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем бардоро ютуб дам канали хидмат да ютуб ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанем бардоро тикток пул қата хел бардоро надора ютуб дам канали хидмат телефон тиҷе ба ҳарфои тоҷикӣ кадон бихарем 25 шаҳр наи вилояти хатон айшо тимо доставка бе пулай бардоро лайкҳоро бизанем видео 5 шаҳр хел бардора инар хунов телефону бохабар шава напанехда бошед.